раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода варзишгари ҷавону умедбахш дастпарвари мактаби варзишии шаҳри Исфара Амирхон Атохоновро, ки дар мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Бухорои Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ карда ғолиб гардид, бо сипоснома ва тӯҳфаи арзишманд қадршиносӣ намуд. раиси шаҳр бо баробари муборакбодии самимона ба варзишгари ҷавон барои саҳми арзандааш дар рушди варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавияти варзиш, иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ арзи сипос намуда, изҳори боварӣ намуд, ки варзишгарони Исфара минбаъд низ ба муваффақиятҳои беназир соҳиб мешаванд. Ёдовар мешавем, ки размкори диловари тоҷик, устоди варзиши байналхалқӣ оид ба ҳунарҳои размии омехта ММА Амирхон Атохонов дар мусобиқаи бонуфузи байналхалқӣ дар шаҳри Бухорои Ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид, дар сабқат ба ҳамвазнони хеш вазни 61 килограмм дастболо шуда ба дарёфти мақоми аввал ва медали тиллои мусобиқот шарафёб гардид. дар мусобиқот рамзкорон аз Қазоқистону Ӯзбекистон, Тоҷикистону Афғонистон ва Қирғизистон ҳунарнамоӣ доштанд. Амирхон Атохонов дар марҳилаи ниҳоии мусобиқот размкори қирғизро шарафмандона мағлуб намуда ба пирӯзӣ муваффақ гардид. ман мураббии Рӯштини Тарзи Озод Каримов Убайдулло. Атохонов Амирхон яке аз варзишгарони беҳтарини шаҳри Исфара дар миқёси вилояти Сов ва дар Тоҷикистон мебошад. ӯ дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар муҳорибаҳои касбӣ, дар муҳорибаҳои танбатан иштирок карда бисёри вақт ҷои аввалро ишғол кардааст. Мана ба наздикӣ дар шаҳри Бухоро дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар мусобиқаи муҳорибаи касбӣ иштирок намуда дар вохири финалӣ бо шаҳрванд ҷумҳурӣ аз Қирғизистон ба финал баромада ӯро бо як усули зебо мағлуб кард ва ҷои намоён ҷои якумро ишғол кард. ӯ ҳамчун як варзишгар омад, ки дар пеш мо ба пешрафти ҳамин чихел ки медонед дар мусобиқаҳои муҳорибаҳои касбӣ асосан фиромҳои зебои гӯштин гузаронда мешавад. барои маҳораташро барои баланд бардоштан мо қатъиман омада ҳаминҷа дар ҳамин толор тамрин гирифт ва бисёр приёмҳои гуфта мумкин аст дар партер ва дар стойкаҳо омӯхт. бисёр бачаи боистеъдод аст. ман фикр мекунам дар оянда ҷойҳои намоён ба ишғол карда дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ ҳоло овозадор мешавад. ҷоизи зикр аст, ки Амирхон Атохонов дастпарвари мактаби варзишии Исфара буда, дар мактаби варзишии рақами 3 шаҳр ба ҳайси мураббии намуди муҳорибаи омехта фаъолият дорад ва шогирдони худро дар рӯҳии миҳандӯстӣ тарбия менамояд. соли 2015 дар чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаи омехтаи ММА сазовори ҷои аввал гардида парчами Тоҷикистонро боло бардоштааст. ман Атохонов Амирхон, ки 4 июл дар давлати Ӯзбекистон шаҳри Бухоро мусобиқаи байналмилалӣ дар байни 4 давлат 5 давлат баргузор гашта буд. Дар он ҷо иштирок намудам. ҳарифи ман аз давлати Қирғизистон буд. Дар он вай иштирок намуда дар вазни 61 килограмм дастболо гаштам. ман миннатдори худамро ба раиси шаҳри Исфара, чунин ба идораи амният мерасонам. инчунин ба мураббӣ устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд Каримов Убайдулло, ки ба усули партери мана дар ин мусобиқа омода намуданд. миннатдори худамро баён мекунам. инчунин варзишгарое ки қатъиман машқу тамрин мекарданд, Абдурафӣ, Қудратилло, Сангинов Илҳом, Атохонов Анвархон, инчунин бародари калониам мебошанд. миннатдориамро мерасонам. клуби варзишии Акбар дар шаҳри Хуҷанд мебошад. Байеци Fight Night, Ҳакимов Шӯрат устод, инчунин ба оям миннатдори худамро мерасонам. клуби дар Душанбеш Шерфайтер, ки Шерзод Нурматов, ки дар ин мусобиқа бо дастгири ҳамон рафта иштирок намуданд. миннатдори худро ба ӯ мерасонам. инчунин миннатдори худро ба Мансуров Арорхон мерасонам, ки дар ин мусобиқаҳое ки профессионалӣ моя даъват намуданд, миннатдоримро ба ӯ мерасонам. ваъда медиҳам, ки дар оянда камарбанди ҳамин лигаро
ба Тоҷикистон биёрам. дар оянда бо ниятҳо дорем, ки дар лигаҳои баландтарин байрақи Тоҷикистонро баланд бадорам.